ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷуманд, мутаваҷҷеҳ бошед ба барномаи иттилооти ахбор ки аз студияи марказии телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардад. имрӯз таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси ҳукумати мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси навбатии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуд. дар кори маҷлис нахуст оид ба ҷараёни иҷрои амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 22 майи соли 2018 ҳисоботи раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода шунида шуд. таъкид гардид ки дар қаламраи вилоят дар доираи иҷрои амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 22 майи соли 2018 аз ҷумла бунёду навсозӣ беш аз 7500 иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шуда, дар 3901 иншоот корҳои сохтмонию навсозӣ аллакай анҷом ёфтааст ки 52% нақшаи пешбинишударо ташкил медиҳад. аз шумораи умумии иншооти сохташуда ва навсозӣ гардида 3210 иншоот ё 82% он аз ҳисоби соҳибкорони маҳаллӣ анҷом дода шудааст. аз ин ҳисоб дар вилоят дар давоми солҳои 2018-2019 ва семоҳаи соли 2020 4742 ҷойи кории доимӣ ва 11161 ҷойи кори мавсимӣ ташкил карда шудааст. ба таъкиди раиси вилоят, аз шумораи умумии иншооти ба истиқболи ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатӣ сохтмону навсозиашон ба нақша гирифта шуда, аз ҷумла 603 иншооти соҳаи маориф, 941 иншоот дар соҳаи тандурустӣ, 210 иншооти фарҳангӣ ва 590 иншооти варзишию солимгардонӣ ба нақша ба ҳисоб меравад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар муҳимияти таҷлили ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатиро таъкид намуда ба роҳбарияти вилоят ва раисони шаҳру ноҳияҳои он ҷиҳати тақвияти тадбирҳои бунёдкориву ободонӣ ба истиқболи ин санаи тарихӣ, рушди соҳаҳои саноату кишоварзӣ ва афзун намудани шумораи ҷойҳои нави корӣ, назорати сатҳу сифати корҳои сохтмонию навсозӣ ва рушди инфрасохтори маҳал дастуру супоришҳои мушаххас доданд. аъзои ҳукумати мамлакат лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру илова ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру илова ба кодекси мурофиаи ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи фаъолияти бонкӣ, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи Бонки Миллии Тоҷикистон ва лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизматрасониҳои пардохтӣ ва низоми пардохтиро баъди муҳокима барои баррасӣ ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод намуданд. сипас дар бораи барномаи миллии коммуникатсионии 1000 рӯзи аввали ҳаёти кӯдак дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2024 вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ Ҷамолиддин Абдуллозода дар бораи барномаи саноатикунонии босуръати ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 вазири саноат ва технологияҳои нав Заробиддин Файзуллозода ва дар бораи қоидаҳои барасмиятдарорӣ ва додани шиносномаҳои хориҷӣ дорои ҳомили электронии иттилоот ва шаҳодатномаи бозгашт ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон вазири корҳои хориҷӣ Сироҷиддин Муҳриддин ҳисобот доданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси ҳукумати мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати таъмини иҷрои саривақтии масъалаҳои рӯзномаи маҷлиси навбатӣ ва бартарафсозии мушкилоту камбудиҳои мавҷуда дар ин самт ба ҳукумати мамлакат, роҳбарони вазорату идораҳо, раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дастуру супоришҳои мушаххас доданд. ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз паҳншавӣ ва интиқоли сирояти коронавируси COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон вазифадор карда шуд ки ҷиҳати пурзур намудани чораҳои зидди эпидемикӣ дар мамлакат ва боз ҳам беҳтар намудани хизматрасонии тиббӣ ба беморону сироятёфтагон, таъминоти муассисаҳои тандурустӣ бо доруворӣ ва лавозимоти тиббӣ ба миқдори зарурӣ, дастгирию кӯмаки пайвастаи кормандони соҳаи тандурустӣ, тадбирҳои иловагӣ андеша. дар охири кори маҷлис
Президенти мамлакат раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба аъзои ҳукумат, роҳбарони вазорату идораҳо ва ташкилоту муассисаҳои давлатӣ, роҳбарони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ доир ба вусъати тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ бахшида ба ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатӣ омодагии ҳамаҷониба ба давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2020-2021 вусъати корҳои саҳроӣ, истифодаи самараноки заминҳои назди ҳавлигиву хоҷагиҳои деҳқонӣ, ҷамъоварӣ беталафи ҳосили меваю сабзавот ва дигар зироати кишоварзӣ дастуру супоришҳои қатъӣ доданд. аз муассисаи давлатии беморхонаи клиникии шаҳрии бемориҳои сироятии шаҳри Душанбе аз оғози ба қайдгирии бемории коронавируси COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон то ба имрӯз 455 нафар баъди муолиҷаи пурраи бемории коронавирус ва шифоёбӣ ҷавоб доданд. имрӯз низ аз ин беморхона 30 нафар баъди пурра шифо ёфтан рухсат дода шуд. гузориши Бобокалон Амизода. аз муассисаи давлатии беморхонаи клиникии шаҳрии бемориҳои стироятии шаҳри Душанбе 30 нафар бемороне ки бо нишонаи бемории стироятии коронавирус COVID-19 бистарӣ шуда буданд, баъд аз 15 рӯзи табобат баъди муолиҷаи пурра ва сеҳатёбӣ аз бемории коронавирус имрӯз ҷавоб дода шуданд, ки хурсандии онҳоро ҳадду канор набуд. онҳо аз шароити муҳайёкардаи заҳмату талошҳои шабонарӯзии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мутахассисони соҳаи тибби мамлакат, махсусан мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе, ки ҳамин шароити хуби ташхису табобатро дар муассисаи тандурустӣ ройгон барои пешгирии бемории сироятии коронавирус фароҳам оварда буданд, миннатдории худро баён доштанд. мо ҳаман ҷаноби олӣ ва миршаи миннатдорӣ ҳастем. ҳамаи дорои моро бепул ройгон таъмин кардан. ягон танқиси кашдагӣ нест. миннатдории худро духтуро бехад медарост ки шабу рӯз моро хушрӯ нигаҳбин кардан. ёдовар мешавем, ки аз рӯзи аввали ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифтани бемории стироятии коронавирус COVID-19 аз ҷониби роҳбарияти олии давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳама шаҳру ноҳияи мамлакат барои ташхис ва табобати беморон шароити мусоид фароҳам оварда шуд. махсусан дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе дар ҳамаи муассисаи тиббӣ барои беморон ҳамаи шароити табобат муҳайё карда шудааст. ҳамчунин имрӯзҳо муроҷиати шаҳрвандоне, ки ба бемории стироятии коронавирус гирифтор шуданд, кам гардидааст. дар маҷмӯъ барои пешгирӣ аз паҳншавии коронавируси нав ва ё COVID-19 ҳамчунин табобати беморони бо нишонаҳои он бистарӣ буда дар шаҳри Душанбе тамоми тадбирҳо роҳандозӣ шуда, ин раванд таҳти назорати қатъӣ қарор дорад. танҳо аз сокинон хоҳиш карда мешавад, ки гигиенаи шахсиро риоя намуда бе ниқоб ва бе маврид дар ҷойҳои ҷамъиятӣ гашту гузор накунанд. Бобокалон Амизода, Ҳафизуллоҳ Саъдулло, Сангимурод Иброҳим, Ахбор. طبق اطلاع ستاد جمهوریوی oid به پیشگیری پنجشنبه سرایت کرونا کووید-19 در جمهوری تاجیکستان به حالت 27 می سال 2020 در مؤسسه‌های طبابتی مملکت 2501 نفر زیر نظارت طبیبان قرار داشته 3424 نفر با تشخیص سرایت کرونا آشکار گردیدند. تا امروز 1575 نفر از این بیماری شفا یافته 47 حالت فوت شهروندان به قید گرفته شده است. در یک شبانه روزی آخر 385 نفر پس از گذرانیدن تشخیص و معاینات در حالت قناعت بخش از مؤسسه‌های طبابتی جواب داده شدند. ستاد جمهوریوی oid به پیشگیری از پنجشنبه سرایت کرونا کووید-19 در جمهوری تاجیکستان به خاطر حفظ سالمی اهالی، امنیت شهروندان و پیشگیری از پنجشنبه بیماری‌های سرایتی از تمام ساکنان مملکت دعوت به عمل می‌آورد که از خانه به نقاب محافظتی طبی بیرون نبرایند. در نقلیات جمعیتی و شخصی حتمی نقاب استفاده برند و در مرکزهای سودای و بازارها، باغ و گلگشت و خیابانها نیز حتما به نقاب نگردند. از دستفشاری هنگام سلام و همدیگر را به آغوش گرفتن خودداری نموده قاعده های گیگین شخصی را قطعاً رعایت نمایند. پیشگیری همه نمودی بیماری سرایتی از رعایت درست استفاده مواد ضد ویروسی و در این سمت اندیشیدن تدبیرهای ضروری وابسته می باشد.
тарзи дуруст истифода намудани ниқобҳои яккарота ва бисёркарота ва дар вақти муайян шустану дарзмол кардани он метавонад дар пешгирии бемориҳои сироятӣ мусоидат намояд. сокинони мамлакатро зарур аст ки дар ин самт пайваста аз рӯи тавсияи мутахассисони соҳа амал намоянд. гузориши хабарнигорони мо. яке аз роҳҳои паҳншавии бемориҳои сироятӣ ин дар риояи нодурусти қоидаҳои гигиенӣ мебошад. тарзи дуруст истифода намудани ашёҳои зиддивирусӣ аз қабили ниқоб, маҳлулҳои антисептикӣ ва хилъатҳои тиббӣ метавонад инсонро аз ҳар гуна бемориҳо ҳимоя намояд. имрӯзҳо корхонаҳои саноатии мамлакат ба истеҳсол ва духти хилъатҳои тиббӣ, ниқобҳои тиббӣ ва ғайраҳо машғул мебошад ва тарзи дурусти истифодаи он барои инсонҳо метавонад василаи хубе бошад барои пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ. ниқоби тиббӣ ин матои махсус тамиз карда шуда мебошад ки барои пешгирии бемориҳои сироятӣ, вирусҳо ва дигар намуд бемориҳое ки бо роҳҳои ҳавоқатрагӣ ба шахси солим мегузарад истифода бурдан мумкин аст. истифодаи ниқоб шахсро метавонад аз ҳар гуна бемориҳои сироятӣ эмин нигоҳ дорад. ҳар як ниқоб вобаста ба шакли сохташ тарзи истифодабарӣ дорад ва табибон дар бораи истифодаи ниқоб чунин тавсия медиҳанд. ниқоби яккаратии тиббӣ чунин намуд дорад. ин чанд намуд рангош ҳастанд. яке аз онҳо шумо ба шумо нишон медиҳам. тарзи чӣ гуна истифодабарии ниқоби тиббӣ яккарата. аввал вақт бояд бовар ҳосил кунем ки ниқоби мо дар биниву даҳони моро хушрӯ бояд маҳкам кунад. аз ду тараф мехапем, баъд гӯшҳоро меовезем, зери манаҳа то охир мефурорем. болои бини сими махсусе вуҷуд дорад ки мо инро бояд ба болои бини камтарак зер кунем. барои бовар ҳосил кардане ки дар инҷо байни ниқоб байни даҳон ҳаво намонад, мо бояд 100% бовар кунем ки байни ниқоб ва даҳони мо ҳаво набошад. ҳавое ки дар байни ниқоб ва даҳон ҷойгир аст метавонад ягон бемориҳо ёки дигар намуд вирусҳоро ба дохили мо сироят ёбад. ниқоби тиббии яккаратаро мо метавонем дар шароити хона, дар шароити муассиса ё дар шароити кӯча. бештар мо бояд кӯшиш кунем ки ниқоби яккаратаро дар шароити хона ёки муассисаи давлатии тандурустӣ гирифта иваз намоем. дар шароити хона мо чӣ хел мегирем? аввал аз гӯшҳомо мебарорем, ягон ҷош ва дастамон бояд нарасад маҳкам мекунем. ягон қайчиро мегирем аз байнаш дута мекунем барои он ки дар оянда аз ин ниқоби истифода шуда ягон шахси дигар надониста истифода набарад. сатили партов меандозем, даҳани партовро маҳкам мекунем, бурда ба партовгоҳ мепартонем. ниқоби тиббии яккаратаро аз 2 то 3 соат истифода бурдан мумкин аст. дуюм бора шуста бастани ин ниқоб қатъиян манъ аст. ин гуна ниқобҳоро ҳар як нафар метавонад дар хона худаш омода намояд. докаро бисёр қабата карда дар байни он пахта бояд гузошт, зеро пахта вазифаи филтрро иҷро намуда қобилияти муҳофизат аз вирусро зиёд менамояд. дар ҳолати аз қабатҳои дока гузаштани микроб он ба пахта мечаспад ва пахта микробро дар худ нигоҳ дошта намегузорад ки бо роҳи нафас ворид шавад. ҳангоми истифода аз ин гуна ниқобҳо мо метавонем худро аз таъсири вирусҳо беҳтар нигоҳ дорем. барои он ин ниқобҳоро ниқобҳои бисёркарота мегӯянд ки ин ниқобҳо аз матоъи пахтагин истеҳсол шудааст. муҳлати истифодабарии ниқобҳои бисёркарота 2-3 соат мебошад. аммо мо метавонем ин ниқобҳоро пас аз 2-3 соат дубора шуста тамиз карда боз истифода барем. вақте ки 2-3 соат истифода мебаред боз аввал аз гӯшҳомон ҷудо мекунем, баъд маҳкам мекунем. бо собуни моеъ бо оби ширгарм матоъро пурра хушрӯ мешӯем. бояд мо дилпур бошем ки матое ки мо бо собун шустем боварӣ ҳосил кунем ки тоза шудааст. баъд аз он бо дарзмоли буғӣ мо метавонем матоъро уту кунем. дар ҳолате ки дар хонаҳо дарзмоли буғӣ вуҷуд надорад, мо аввал бояд ниқоби бисёркаратаро дар зери нурҳои офтоб хушкунонем, баъд бо дарзмоли оддие ки мо ҳаррӯз истифода мебарем дарзмол карда истифода барем. дигар намуди ниқоби тиббӣ ин респиратори тиббӣ мебошад ки инро фақат шахсоне ки дар муассисаҳои тандурустии тиббӣ кору фаъолият мекунанд бояд истифода баранд. муҳлати истифодабарии респиратори тиббӣ 5-6 рӯз зиёд истифода набаранд. баъд аз 5-6 рӯз ҳатман инро безарар кардан лозим аст. нафароне ки дар муассисаи тандурустӣ кор мекунанд онҳо имконияти безараргардонии ин ниқобҳоро доранд. аммо шахсоне ки дар кӯчаву хиёбонҳо инро мегузоранд онҳо ин хел ниқобҳоро безарар гардонда наметавонанд. пӯшидани ниқоб танҳо дар ҷойҳои ҷамъиятӣ дохили биноҳои
серодам ва нақлиёти ҷамъиятӣ тавсия дода мешавад. шахси солим метавонад дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, дохили микроавтобусҳо, дар бозорҳо, дар мағозаҳо, дорухонаҳо метавонад аз ниқобҳои тиббӣ истифода барад. дар шароити хона агар ҳама солим бошад, ҳоҷат ба гузоштани ниқобҳои тиббӣ нест. бояд вақте ки шумо ниқобро қоидавӣ мондед, бояд ҳар 2 соат 2.5 соат пас вайро иваз кунем. ҳамон қадаре ки шумо бисёр ниқобро гирифта монда мегиред, байни даҳони шумо байни ниқоб ҳаво ҷамъ мешавад. ҳамон ҳавое ки аз берун ҷамъ шудагӣ аст. мумкин дигар беморие ки дар ҳаво буданд байни ниқоб байни даҳони шумо мемонад, мо онро нафас мегирем, мо он сироят меёбем. ин кор қатъиян манъ аст. бояд як бор ки гузоштем 2 соат пас онро гирем. инчунин гирифторони бемориҳои шадиди роҳҳои нафас зуком метавонанд аз ниқобҳо истифода баранд, зеро онҳо тавассути сулфа, атса ва гапзанӣ вирус ва дигар барангезандаҳоро ба муҳити атроф паҳн менамоянд. пӯшидани ниқобҳои тиббӣ метавонад сабаби маҳдуд шудани бемориҳои роҳҳои нафас гардад, вале танҳо истифодаи ниқоб кафолати ҳифз намудан аз сироятро надорад. бояд ҳамчунин чораҳои дигари пешгирикунанда аз вирус риоя карда шавад. ба ҳар яке шаҳрвандони тоҷикистон муроҷиат карда гуфтаниам ки дар ҷойҳои ҷамъиятӣ серодам камтар равед, дар бозорҳо беҳуда баҳуда наравед, дар кӯча, дар мағоза, дар аптекаҳо, дар дорухонаҳо аз ниқобҳои тиббӣ истифода бурданро фаромӯш насозед. ба тавсияи мутахассисон барои пешгирӣ аз вирус бояд ҳар як нафар гигиенаи шахсиро риоя намуда ва пардаҳои лобӣ, бинӣ, чашм ва даҳон камтар даст расонад.